Бо арзи салом ва самимияти беандоза хидмати шумо, бинандаи азизи шабакаи варзиш, нашри аввали барномаи иттилоотии ҳафтаи варзишро дар соли 2022 пешкашатон мегардонем. Имрӯз чун ҳамешагӣ аз рӯйдодҳои муҳими ҳафтаи варзишии кишвар қисса мекунем. Давоми ним соат бо шумо ҳастам Фаридун Сафарзода. Имрӯз дар барнома: Хуршед Назаров бо камарбанди қаҳрамонӣ аз шаҳри Грозний ба ватан баргашт. Федератсияи футболи вилояти Суғд беҳтаринҳои мавсими соли 2021-ро мушаххас ва қадрдонӣ намуд. Федератсияи ҷудои кишвар охирин мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба ҷудоро миёни калонсолон баргузор кард. Беҳтаринҳои гӯштини миллӣ дар мавсими гузашта муайян ва қадрдонӣ шуданд. Ҷамъбасти мусобиқаи волейбол барои дарёфти ҷоми раиси вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон дар шаҳри Хоруғ. Мусобиқаи ноҳиявии Вахш 200 ҷудокори наврасро ба ҳам овард. Дастаи вилояти Суғд ғолиби мусобиқаи волейбол бо усули деҳа ба деҳа гардид. Барномаро идома медиҳем. Дӯстони гиромӣ, ҳафтаи варзишии кишварро аз истиқболи размовари кишвар Хуршед Назаров дар фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе, ки камарбанди қаҳрамониашро дар лигаи ACA Young Eagles 23 ҳимоя кард, оғоз мекунем. Ин охирин дастоварди варзишгарони кишвар дар мавсими соли 2021 маҳсуб мешавад. Хуршед дар ин мусобиқа шикастнопазир буда, кишвари азизамон Тоҷикистонро хубу арзанда муаррифӣ кард. Шарҳи бештар дар идома. Шоми 27 декабр дар фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе ҳаводорони варзиши муҳорибаҳои омехтаи меҳан аз охирин дастоварди варзишгари кишвар Хуршед Назаров дар мавсими соли 2021 бо як шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил карданд. Мавсими соли 2021 барои варзишгарони мамлакат хотирмону сермаҳсул паси сар шуд. Варзишгарони мо дар ин мавсим тавонистанд, ки аз мусобиқаҳои фароқоравӣ дурахшиши хуб нишон диҳанд ва мақомҳои ифтихориро ишғол намоянд. Илова бояд кард, ки Хуршед Назаров дар рақобати ниҳоии мусобиқаи лигаи ACA Young Eagles 23 бо намояндаи Ҷумҳурии Чеченистон Асват Аҳмадов қувваозмоӣ карда, бо натиҷаи 5 бар 4 дастболо гардид ва тавонист, ки камарбандашро ҳимоя кунаду бо сари баланд ба ватан баргардад. Сабқати варзишгарон шоми 25 декабр дар шаҳри Грозний доир гардида буд. Ҳазор раҳмат гуфтанем ба бародарое, ки омаданд, дар ин сардӣ, хунукӣ нигоҳ накарда, ба пешвози мо омаданд. Ба ҳамаи ё миннатдории худро баён мекунем, ки ин қадар сарҷамъ шуданду дар ин ҷо моро пешвоз гирифтанд. Ҳазор раҳмат ба ҳамаи онҳо. То биё, марҳила ба марҳила ба финал расидан дар гран-при чӣ гуна буд? Бале, мо соли 2020 моҳи январ контракт кардем дар чор бой. Моро 3 моҳ дар байн бой мемондам, бо 3 моҳ барои тамрин кардан, бо 3 моҳ мо чор бой задем. Ина финалам задем, титула гирифтем, овардем ба ватан. Ин аввалин камарбанди қаҳрамонии Хуршед Назаров дар лигаи ACA Young Eagles ба шумор меравад. Хуршед дар корнамои варзишиаш бори ҳам дучори бохт нашудааст ва шумораи ғалабаҳояш ба нӯҳ баробар шуд. Ин як фахри мову фахри Зуҳуру фахри маълим нест, устодаш, ин фахри тамоми миллати тоҷик аст. Ҳамин дуогӯем, ки тамоми фарзандои тоҷик ранги ҳамин хел сарбаланду парчамбардору ҳамин титули организатсияҳоро ба Тоҷикистон бо бисёртар биёранд. Бо ибтикори Федератсияи футболи Тоҷикистон мусобиқаи ҷумҳуриявӣ барои дарёфти ҷоизаи тӯби чармин миёни хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ҳар сол гузаронида мешавад. Мавсими имсолаи мусобиқа 9 моҳ идома кард ва миёни се синну сол рақобатҳо ҷамъбаст гардиданд. Гузориши моро дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор аз бозии марҳилаи ниҳоӣ миёни хонандагони то 16 сола тамошо кунед. Ҳафтаи сипаришуда дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор мусобиқаи ҷумҳуриявии тӯби чармин миёни хонандагони соли таваллуди 2004-2005 ба анҷом расид. Ҳашт даста барои ҷом ва нишонҳои тиллои мусобиқа талош варзиданд. Мусобиқаи мазкур мавсими имсола аз рӯи се синну сол гузаронида шуд. Миёни синну соли 2008-2009 хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 64 ноҳияи Синои шаҳри Душанбе ғолиб гардиданд. Хонандагони шаҳри Истаравшан аз рӯи синну соли 2006-2007 ҷому нишонҳои тиллои мусобиқаро ба даст оварданд. Дар бозии ниҳоии синну соли 2004-2005. Хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 59 шаҳри Ҳисор ва гимназияи рақами 1 шаҳри Панҷакент ба ҳам омаданд. Дидори дастаҳо бо натиҷаи мусовӣ 1-1 хотима ёфта, ғолиб аз рӯи силсила зарбаҳои 11 метра мушаххас карда шуд. Дар иҷрои силсила зарбаҳои 11 метра бахт ба рӯи хонандагони шаҳри Ҳисор хандиду онҳо бо натиҷаи 6-5 ғолиб гардиданд. Дар маросими пӯшидашавии мусобиқаи ҷумҳуриявӣ директори Лигаи футболи кӯдакону наврасони кишвар Ҳувайдо Давлатбеков, директори Академияи футболи Федератсияи футболи Тоҷикистон Фатҳулло Ҷалилов ва дигар намояндагони соҳаи варзиш ба дастаҳои ғолиб ва беҳтарин бозингарон ҷоизаҳоро супориданд. Нахуст ба дастаи хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 9 ноҳияи Носири Хусрав нишонҳои биринҷӣ супорида шуд. Ба дастаи муҳассилини гимназияи рақами 1 шаҳри Панҷакент нишонҳои нуқра ва ба ғолибони мусобиқа хонандагони шаҳри Ҳисор ҷом ва нишонҳои тиллои мусобиқа тақдим карда шуд. Аз шаҳри Ҳисор рӯй меорем ба мусобиқаи ҷумҳуриявии ҷудо миёни калонсолон, ки 28 ва 29 декабр давоми 2 рӯз дар шаҳри Душанбе баргузор гардид. Бинандаи азизи шабакаи варзиш, киҳо дар вазнҳои худ ғолиб гардиданд, дар гузориши навбатии барнома воқиф хоҳед шуд. Мусобиқаи ҷумҳуриявӣ бо ибтикори Федератсияи ҷудои мамлакат дар ҳамбастагӣ бо Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҳузури зиёди ҳаводорони гӯштини ҷудои меҳан дар толори муассисаи давлатии Маркази ҷумҳуриявии тайёрии олимпии дастаҳои мунтахаб доир гардид. Дар рӯзи аввали мусобиқа ҷудокорони вазни то 60 килограмм рӯи татами баромаданд. Аз рӯи ин вазн ҳама зинаҳои ифтихориро варзишгарони шаҳри Душанбе ишғол карданд. Меҳрзод Суфиев дар ин вазн ҳамто надошт. Дар вазни то 66 кило Нуралӣ Эмомалӣ дар даври ниҳоӣ дастпарвари бошгоҳи Вастан Мусо Саъдуллаевро шикаст дода, нишони тиллоро ба гардан овехт. Муҳаммад Юсуфзода ва Сарвар Абдушукуров аз шаҳри Душанбе нишонҳои биринҷиро ба даст оварданд. Миёни вазни то 73 кило Али Боқиев аз ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ бо шикаст додани 5 ҳарифаш нишони тиллоро соҳиб гардид. Медалҳои нуқра ва биринҷиро Шаҳзод Воҳидов, Муҳибуллои Саидбашир ва Фаррухҷон Баротов ба даст оварданд. Дар рӯзи дуюми мусобиқаи ҷумҳуриявӣ зери вазни то 81 килограмм 13 ҷудочӣ барои нишонҳои фахрӣ мубориза бурданд. Умар Расулов, ҷудочӣ бо маҳорати кишвар аз шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ, дар ин вазн беназир буд ва нишони тиллои мусобиқаро ба даст овард. Сиёвуш Азизов, Бахтиёр Ғафуров ва Ҳайдар Саидкабирзода ба гирифтани нишонҳои нуқраю биринҷӣ ноил гардиданд. Дар вазни то 90 килограмм 12 ҷудокор ба ҳам омаданд. Ҷаҳонгир Бобоев ба гирифтани нишони нуқра, 2 нишони биринҷиро Раҳматулло Мирзоев ва Мақсадулло Зоидов ба даст оварданд. Миёни сангинвазнҳо рақобатҳо басо ҷолибу диданӣ ва тезу тунд ҷараён гирифт. Дар вазни то 100 килограмм нишони тиллоро Исроил Раҳимов, ҷудокори вилояти Суғд, ба даст овард. Ӯ дар даври ниҳоӣ дастпарвари бошгоҳи Вастан Муҳаммадбек Фарҳодовро сарафканда кард. Нишонҳои биринҷиро Ваҳоб Ҳайдаров аз ноҳияи Ёвон ва Шоҳрух Замонов аз шаҳри Душанбе соҳиб шуданд. Дар вазни беш аз 100 кило 4 ҷудочии шаҳри Душанбе Иброҳим Элмуродов, Маъдиёр Солиҳов, Файзалӣ Яхшибеков ва Азиз Зарифов миёни ҳам сабқат карданд, ки ҳамашон ба гирифтани медали мусобиқаи ҷумҳуриявӣ даст ёфтанд. Мавриди зикр аст, ки ин охирин мусобиқаи ҷумҳуриявии ҷудо дар мавсими соли 2021 маҳсуб мешавад. Мавсими гузашта барои гӯштини миллии аҷдодиамон мавсими бо барору сермаҳсул паси сар шуд. Дар интиҳои мусобиқа чун анъана варзишгарони муваффақ қадрдонӣ карда мешаванд. Федератсияи гӯштини миллӣ низ беҳтаринҳои солро муайян карда, ба онҳо ҷоиза ва тӯҳфаҳои хотирмон тақдим кард. Ба андешаи шумо дар рӯйхати беҳтаринҳо киҳо шомил шуда бошанд? Дар гузориши навбатии барнома ба ин савол посух хоҳед гирифт. Мавсими гузашта, яъне соли 2021, барои Федератсияи гӯштини миллӣ соли бо барору пур аз музаффариятҳо буд. Зеро дар ин сол баргузории мусобиқаҳои гӯштини миллӣ, гӯштингирӣ бо ҳузури паҳлавонони беш аз 10 кишвар дар шаҳри Душанбе худ ин ба гуфтаҳои мо шаҳодат медиҳад. Баргузории мусобиқаҳои ҷумҳуриявию вилоятӣ ва ноҳиявӣ дар ҳама шаҳру ноҳияҳои кишвар аз оммавӣ гардидани ин намуди варзиши ниёгонамон дарак медиҳад. Ҳамин тавр, Федератсияи миллии гӯштингирӣ дар фазои тантанавӣ аз рӯи натиҷаҳои соли гузашта беҳтаринҳоро мушаххас ва сипосмандӣ карданд. Аз миёни гӯштингирони кишвар Темур Раҳимов беҳтарин варзишгари сол, Ҷаҳонгир Маҷидов дар вазни то 90 кило беҳтарин гӯштингир, Мирзоҷамил Рамазонов, Фирдавс Насимов ва Хайрандеш Муродзода беҳтаринҳо ва гӯштингирони пурмаҳсули кишвар дониста шуданд. Унвони беҳтарин сармураббӣ дар соли 2021-ро Хуршед Ибодуллоев ба даст овард. Мураббии сол Шоҳин Гулов ва Хусрав Шоев бошад, беҳтарин довари мавсим эътироф гардиданд. Федератсияи гӯштини миллии минтақаи Кӯлоб беҳтарин федератсияи гӯштин дониста шуд. Муассисаи давлатии телевизиони варзиш барои инъикоси мусобиқаҳои гӯштини миллии гӯштингирӣ, ки аксарияти онҳо ба таври мустақим манзури ҳаводорон гардид, бо ҷоизаи беҳтарин васоити ахбори омма қадрдонӣ карда шуд. Давоми 2 сол мешавад, ки бо ташаббуси Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз риштаҳои гуногуни варзиш аз қабили шоҳмот, футбол, гӯштин, волейбол бо усули деҳа ба деҳа миёни аҳолӣ мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ гузаронида мешавад. Мавсими имсолаи мусобиқаҳо ҳафтаи гузашта марҳила ба марҳила ҷамъбаст шуда, беҳтаринҳо бо нишону мукофотҳои пулӣ қадрдонӣ шуданд. Давоми 5 рӯз мешавад, ки дар шаҳри Душанбе бозиҳои марҳилаи ниҳоии мусобиқа аз рӯи системаи даврӣ баргузор гардиданд. Шаш дастаи волейбол аз минтақаҳои кишвар барои ҷом ва нишонҳои фахрӣ миёни ҳам мубориза бурданд. Миёни дастаҳо бозиҳо ҷолибу диданӣ сурат гирифт ва дар маросими пӯшидашавии мусобиқа аз ҷониби масъулин дастаҳои ғолиб қадрдонӣ шуданд. Ба волейболбозони тими Даҳанаи шаҳри Кӯлоб нишонҳои биринҷӣ, ба дастаи Орифони ноҳияи Файзобод нишонҳои нуқра ва ба волейболбозони вилояти Суғд нишонҳои тилло, ҷом ва мукофотпулӣ супорида шуданд. Мусобиқа бори аввал деҳа ба деҳа ташкил карда шуд, ки ин дар чор марҳила шуда гузашт. Марҳилаи аввалаш дар худи маҳаллаҳо, марҳилаи дуюмаш дар ҷамоат, марҳилаи сеюмаш дар вилоятҳо шуда гузашт, ки марҳилаи ниҳоиш дар ҷумҳурӣ шуд. Аҷоибовараш ин аст, ки деҳаи мо варзишгарон бори аввал бар пойтахт ба омаданд. Ино дар берун бозӣ мекунанд, мо зал нест деҳаи мо ба ҳамон омаданд, дар толори варзиши барҳавое дида бениҳоят хурсанд шуданд. Ман ана рӯзҳои охир ман хеле ки маълум аст, бозии нағз нишон дода, сазовори ҷои аввал гаштанд. Аз мусобиқаи волейболи деҳа ба деҳа, ки дастаи вилояти Суғд ғолиб гардид, меравем ба шимоли кишвар, аниқтараш ба кохи фарҳангии Суғдиён, ки дар он ҷо маросими ҷоизасупории Федератсияи футболи вилояти Суғд баргузор шуд. Мутаваҷҷеҳ бошед. 28 декабр маросими ҷоизасупории Федератсияи футболи вилояти Суғд баргузор гардид. Ҳамоиши тантанавӣ бо суханронии раиси вилоят ва Федератсияи футболи вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода ҳусни ифтитоҳ ёфт. Мавсими соли 2021 барои бошгоҳҳои футболи вилоят соли сермаҳсулу бо музаффарият арзёбӣ гардид, зеро дастаи Хуҷанд тавонист маротибаи панҷум соҳиби Ҷоми Тоҷикистон гардад ва дар чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои Лигаи Олӣ мақоми дуюмро касб карда, ҳуқуқи иштирок дар бозиҳои Ҷоми Конфедератсияи футболи Осиёро ба даст орад. Ҳайати ҷавонони тими Хуҷанд пас аз танаффуси тӯлонӣ маротибаи дуюм қаҳрамони Тоҷикистон гардид. Иштироки дастаҳои футболи Эсхатаи шаҳри Хуҷанд ва Истаравшани шаҳри Истаравшан низ дар Лигаи Олӣ назаррас буд. Дастаи Равшани ноҳияи Зафаробод дар мусобиқаи Лигаи якум иштирок намуда, мақоми дуюмро касб кард ва соҳиби роҳхат ба Лигаи Олӣ гардид, ки ин ҳам яке аз рӯйдодҳои назарраси футболи вилоят ба ҳисоб меравад. Дар идомаи чорабинӣ ба як қатор собиқадорони футболи вилоят тӯҳфаҳои махсус супорида шуд. Ҳамчунин ба беҳтарин мураббии наврасони сол, беҳтарин бозингар миёни бонувон, беҳтарин мураббии Лигаи дуюм ва аз рӯи дигар номинатсияҳо беҳтаринҳо қадрдонӣ шуданд. Ба дастаҳои Лигаи дуюми вилоят дар идомаи ҳамоиш нишонҳои фахрӣ супорида шуд. Ба футболбозони дастаи Гулистони шаҳри Гулистон медалҳои тилло, дастаи Саразми шаҳри Панҷакент бо медалҳои нуқра ва ба дастаи Мастчоҳ нишонҳои биринҷии Федератсияи футболи вилояти Суғд супорида шуданд. Дар идомаи ҳамоиши тантанавӣ бозингарон, ҳайати мураббиён, маъмурият ва роҳбарияти ҳайати бошгоҳи Хуҷанд барои ишғоли зинаи дуюм дар Лигаи Олии Тоҷикистон дар мавсими соли 2021 медалҳои нуқраи мусобиқа супорида шуданд. Медалҳоро ба намояндагони даста раиси вилояти Суғд, роҳбарии Федератсияи футболи вилоят Раҷаббой Аҳмадзода ва директори генералии Лигаи футболи Тоҷикистон Саивалӣ Шоҳқурбонов супориданд. Ба дастаи ҷавонони шаҳри Хуҷанд, ки мавсимро бо қаҳрамонӣ ҷамъбаст намуданд, нишонҳои тилло ва ҷом дар фазои тантанавӣ тақдим карда шуд. Бо шодию нишоти ғолибон ҳамоиш хотима ёфт. Ҳафтаи гузашта дар деҳаи Зарафшони ноҳияи Ҷаббор Расулов мусобиқаи охирини мавсим оид ба гӯштини миллии камарбандӣ бо иштироки гӯштингирони наврасу ҷавони ҳама минтақаҳои кишвар баргузор гардид. Дар толори варзишӣ беш аз 100 гӯштингири наврасу ҷавон аз вилоятҳои Суғду Хатлон ва шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ ширкат варзиданд. Гӯштини камарбандӣ аз риштаҳои варзиши суннатии мо тоҷикон маҳсуб шуда, аз ҳама шаҳру навоҳии мамлакат ҳаводорони худро дорад. Ҳузури бештари мухлисон дар толори варзишӣ низ гувоҳи ин гуфтаҳост. Синни ҳама иштирокчиёни мусобиқа аз 14 то 16 сола буда, зери вазнҳои 42 килограмм то 80 килограмм баромад карданд ва рақобатҳо барои нишонҳои фахрӣ ҷолибу диданӣ ҷараён гирифт. Гӯштингирони вилояти Суғд дар маҷмӯи ба даст овардани медалҳо дар мусобиқа пешгом гардиданд. Дар анҷоми мусобиқаи ҷумҳуриявӣ ба ғолибон тӯҳфаҳои хотиравӣ супорида шуд. Аҳолии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бештар ба кадом риштаи варзиш завқ доранд? Футбол, гӯштин, баскетбол ё волейбол? Медонед чӣ? Ҳам миёни бонувон ва ҳам миёни мардон риштаи волейбол дар ин вилоят хело ҳам рушд кардааст, ки натиҷаи онро мо дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ ҳамасола шоҳид мегардем. Ҳафтаи гузашта мусобиқаи волейбол барои дарёфти ҷоми раиси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ғолиби худро пайдо кард. Гузориши моро дар шаҳри Хоруғ пайгир бошед. Ҳафтаи сипаришуда дар толори варзишии мактаби президентии шаҳри Хоруғ мусобиқаи вилоятӣ оид ба волейбол барои дарёфти ҷоми раиси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ба поён расид. Волейболбозони касбии шаҳру ноҳияҳои вилоят, аз ҷумла Хоруғ, Мурғоб, Ванҷ, Шуғнон, Роштқалъа, Рӯшон, Ишкошим миёни ҳам сабқат карданд. Танҳо волейболбозони ноҳияи Дарвоз натавонистанд, ки дар ин мусобиқа ширкат варзанд. Дар марҳилаи ниманиҳоӣ дастаи Рӯшон тими Рошқаларо шикаст дода, ба даври ниҳоӣ роҳ ёфт. Ду дастаи волейболбозони шаҳри Хоруғ дар бозии дигари марҳилаи ниманиҳоӣ ба ҳам омаданд, ки дар натиҷа тими Хоруғ як ба даври ниҳоӣ роҳашро ҳамвор кард. Волейболбозони ноҳияи Роштқалъа бо шикаст додани волейболбозони шаҳри Хоруғ ба гирифтани нишонҳои биринҷӣ ноил гардиданд. Мизбонони мусобиқа дастаи Хоруғ як бо шикаст додани дастаи волейболбозони ноҳияи Рӯшон дар бозии ниҳоӣ ба гирифтани нишони тилло ва ҷоми раиси вилоят мушарраф гардиданд. Ба дастаҳои ғолиб аз ҷониби муовини раиси вилоят Нилуфар Асламшоева ҷому нишонҳои фахрӣ супорида шуданд. Чуноне дар анҷоми мусобиқаи вилоятӣ масъулин ироа доштанд, мавсими соли 2022 низ чунин чорабиниҳои варзишӣ миёни наврасону ҷавонони вилоят таҳрирезӣ ва доир карда мешавад. Тамошобинони азиз, ҳафтаи сипаришуда дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон як қатор мусобиқаҳои варзишӣ дар анҷоми мавсим баргузор гардид. Дар ноҳияи Вахш мусобиқаи ҷудо миёни 200 наврас баргузор гардид. Ин ва дигар рӯйдодҳои варзишии вилояти Хатлон дар идома. Дар ноҳияи Вахши вилояти Хатлон мусобиқаи кушоди ноҳиявӣ оид ба ҷудо миёни ҷудокорони навраси 10 то 12 сола баргузор гардид. Риштаи ҷудо аз намудҳои рушдёфтаи варзиш дар ноҳияи Вахш маҳсуб мешавад, ки ин гуфтаҳоро аз шумораи зиёди ғунчаҳои варзиши кишвар дар ин ноҳия, ки имрӯз рӯи татами миёни ҳам сабқат карда истодаанд, худ қазоват карда метавонем. Исмоилу Исроилро имрӯз бобояшон Абдуаваз Тешаев қатори дигар наврасони варзишгар ба мусобиқа овардааст, то онҳо пирӯз гардида ба мусобиқаҳои вилоятию ҷумҳуриявӣ роҳ ёбанд. Ду наберам дар варзиш омадагӣ, якташ дар 23 килограмм, дуюмаш дар 26 килограмм. Якум наберам шукрони Худо якум ҷоро ғолиб баромад. Мо хурсандем, миннатдорем. Аз набераи дуюмам боварӣ дорем. Набераи ма аз ҳами кӯдакиш дар ин соҳа шуғл дошт, ҳамин хел падаруш ҳамин хел шуғл дорад, ки мисол соҳаи варзиш ҳамин фарзандои ма мисол боло бирояда. Раҳмат ба пешвои миллат, ки ҳамин соҳаи варзиш пеш рафтеста, пеш меравад. Рақобатҳо миёни наврасони зери вазнҳои 23 то 42 килограмм ҷараён гирифт. Ҳар як ҷудокори наврас то қуввати тавон кӯшиш мекард, ки дар мусобиқа ғолиб гардида ба мусобиқаҳои вилоятӣ ва ҷумҳуриявӣ, ки дар мавсими соли 2022 дар назар аст, роҳ ёбанд. Аз ҷониби масъулини мусобиқа ба ғолибон нишону диплом ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. Дар шаҳри Бохтар ҳафтаи сипаришуда аввалин маротиба бо ташаббуси Федератсияи футболи вилояти Хатлон мусобиқаи футболи хурд давоми 4 рӯз миёни дастаҳои мақомоти ҳифзи ҳуқуқ гузаронида шуд. Пеш аз бозии даври ниҳоӣ барои нишонҳои биринҷӣ дастаҳои прокуратураи вилояти Хатлон ва Раёсати Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Хатлон андари майдони рақобат шуданд. Бозии дастаҳо дар майдончаи болопӯшидаи шаҳри Бохтар ҷолибу диданӣ сурат гирифт. Бозӣ бо натиҷаи 4-3 ба фоидаи футболбозони тими прокуратураи вилоят ба анҷом расид. Барои ҷом ва нишонҳои тиллои мусобиқа ду дастаи Раёсати Агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Хатлон ва Раёсати Кумитаи давлатии амнияти миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Хатлон мубориза бурданд. Барои ҳакамии бозии дастаҳо доварон аз Федератсияи футболи вилояти Хатлон сафарбар гардида буданд. Бозӣ бо ҳисоби 4-2 ба нафъи дастаи Раёсати Агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза ба коррупсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Хатлон ба анҷом расид. Дар маросими пӯшидашавии мусобиқа аз ҷониби дастандаркорон ба дастаи прокуратура нишонҳои биринҷӣ, ба дастаи Раёсати Кумитаи давлатии амнияти миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Хатлон нишонҳои нуқра ва ба дастаи Раёсати Агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Хатлон ҷом ва нишонҳои тилло супорида шуданд. Бинандагони гиромӣ, ҳамакнун расидем ба бахши хабаррезаи барнома, ки шуморо бо дигар чорабиниҳои варзиши ҳудуди кишвар ба таври кӯтоҳ ва аксу маълумот воқиф месозад. Ин бахши барномаро пайгирӣ мекунем. Мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба дарёфти ҷоми Пешвои миллат оид ба шоҳмот ва шашка дар шаҳри Душанбе ҷамъбаст гардид. Ғолибон аз рӯи наминаҳои гуногун бо ҷом ва 100 000 сомонӣ, ки фонди ҷоизавии мусобиқаро ташкил медиҳад, қадрдонӣ гардиданд. 31 декабр мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба футзал ба хотири гиромӣ дошти Александр Кирсанов миёни 25 дастаи касбию ғайрикасбӣ ва собиқадорон ба анҷом расид. Миёни шаш дастаи касбӣ дар бозии ниҳоӣ дастаи Истиқлол аз рӯи силсила зарбаҳои 6 метра бо натиҷаи 3-1 тими пойтахтро мувоҷиҳи шикаст кард. Дастаи Соро Компания барандаи нишонаи биринҷӣ гардид. Миёни 16 дастаи ғайрикасбӣ ҳайати дуюми тими Соро Компания бо натиҷаи 3-2 Амонатбонкро шикаст дода, ҷом ва нишони тиллоро соҳиб гардид. Футзалбозони дастаи Вавилон ба гирифтани нишонаи биринҷӣ мушарраф гардиданд. Ба ҳар кадом дастаҳои ғолиб ҷому медалҳо ва мукофотпулӣ аз ҷониби масъулин супорида шуданд. Ҳафтаи гузашта давоми 3 рӯз 10 даста аз шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд дар мусобиқаи вилоятӣ оид ба футзал сабқат карданд. Дар бозии ниҳоӣ футзалбозони шаҳри Истаравшан бо дастаи Эсхата вориди майдони рақобат шуданд. Дар ҷараёни бозӣ истаравшаниҳо бартарияти комил нишон дода, тавонистанд, ки дастаи Эсхатаро ноком созанд ва ҷому нишонҳои тиллои мусобиқаро ба даст оранд. Давоми 3 ҳафта 24 дастаи ғайрикасбӣ дар майдони варзишии деҳаи Шӯроби шаҳри Ҳисор барои роҳ ёфтан ба марҳилаи дуюми мусобиқаи деҳа ба деҳаи шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ сабқат карданд. Дар бозии ниҳоӣ дастаи Қалъаи Ҳисор бо тими Нурафшон ба ҳам омаданд. Дар натиҷа футболбозони дастаи Қалъаи Ҳисор бо ҳисоби 4-3 музаффар гардида, ба марҳилаи дуюми мусобиқаи деҳа ба деҳа роҳ ёфтанд. Ҳафтаи гузашта дар маҷмӯаи варзишии хадамоти алоқаи кишвар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба кикбоксинг миёни наврасон баргузор гардид. Дар он 100 варзишгар дар ҳайати 10 даста аз минтақаҳои кишвар миёни якдигар сабқат карданд. Дар фарҷом беҳтаринҳо бо нишону дипломи масъулин қадрдонӣ шуданд. 1 январи соли 2022 дар ноҳияи Рашт тамринҳои оммавии пагоҳи рӯзӣ зери шиори зебоӣ, тавоноӣ ва доноӣ аз варзиш аст ташкил ва гузаронида шуд. Дар он сокинону касбу кори гуногун фаъолона ширкат варзиданд. Ҳафтаи гузашта мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба волейбол миёни ҷавонон гузаронида шуд. Мусобиқа миёни ҷавонписарон ва ҷавондухтарони шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ, вилоятҳои Суғду Хатлон ва шаҳри Душанбе доир гардид. Миёни бонувон нишонҳои биринҷӣ ва нуқраро волейболбозони шаҳри Душанбе соҳиб гардиданд. Ҷом ва нишони тиллоро волейболбозони вилояти Суғд ба даст оварданд. Миёни ҷавонписарон нишонҳои биринҷӣ насиби дастаи вилояти Суғд гардид. Нишонҳои нуқра ва тиллоро волейболбозони шаҳри Душанбе соҳиб шуданд. Дар ноҳияи Ашти вилояти Суғд мусобиқаи ноҳиявӣ бахшида ба соли нави мелодӣ миёни ҷавонону сарбозони қисмҳои низомии ноҳия гузаронида шуд. 60 нафар дар ҳайати дастаҳои гуногун барои зинаҳои фахрӣ мубориза бурданд. Зинаҳои якуму дуюмро сарбозон ишғол карданд. Ҷавонони деҳаи Урмантол соҳиби зинаи сеюм гардиданд. Дар фарҷом ба дастаҳои ғолиб ҷому нишонҳои ифтихорӣ супорида шуд. Дар толори варзишии Федератсияи миллии теквандо ва кикбоксинги Ҷумҳурии Тоҷикистон мусобиқаи идонаи соли навӣ миёни кӯдакону наврасон гузаронида шуд. Рақобатҳо ва бозиҳои ҷолиб миёни кӯдакон бисёр ҷолибу рангин сурат гирифт. Дар анҷоми мусобиқа падару модари иштирокчиёни мусобиқа миёни ҳамдигар аз рӯи барномаҳои рангини ҷолибу мураббиён бо ҳам сабқат карданд. Дӯстони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи навбатии ҳафтаи варзишро ба анҷом мерасонем. Агар аз рӯйдодҳои муҳими ҳафтаи варзишии кишвар бохабар шудан хоҳед, пас ҳар ҳафта ҳамин рӯзу ҳамин соат пайгири барномаи мо бошед. Хайр, то боздид.